хабаргузории русии тас рӯзи нуҳуми декабр гуфт ки чархболҳои низомии миҳавдаи ҳукумати афғонистон барои интиқоли ҷангиёни гурӯҳи доиш ба марзҳои тоҷикистон ва туркманистон истифода мешаванд ин хабаргузорӣ бо такя ба манобеи худ навиштааст ба амалиёти интиқоли ҷангиён ба саради ду кишвари осиёи марказӣ маҳсум станакзай сарпарасти вазорати дифоъ ва ҳаниф атмар муошивири умури амнияти раисҷумҳурии афғонистон ба дастури бритониёиҳо робарӣ мекунад дар ҳамин ҳол масъулони вазорати дифои тоҷикистон гуфтанд ки на фақат дар мавриди ҳузури ҷангиёни гурӯҳи ифротии доиш балки ҷангиёни гурӯҳи толибон ва гурӯҳҳои дигари террористие ба мисли ҷунбиши исломии ӯзбакистон дар манотиқи ҳаммарз бо тоҷикистони афғонистон маълумот вуҷуд дорад ва тоҷикистон дар ҳолати омодабош ба ҳама гуна ҳамалои эътимолӣ қарор дорад фаридун маҳмадалиев сухангӯи ин вазорат даҳуми декабр ба озодӣ гуфт ба далели муқобила ба ҳамлаи ногаҳонии ин гурӯҳҳо ба хоки тоҷикистон марзи кишвар бо афғонистон таҳким шуда ва дар хатти дуюми ҳимояи марз ҷузъу томҳо техникаи ҷангӣ ва чархболҳои низомии вазорати дифои тоҷикистон ҷой гирифтаанд ин нирӯҳо дар ҳолати омодабоши доимӣ қарор дошта ва дар ҳолати зарурии зуд ба кӯмаки нирӯҳои марзбонии тоҷикистон хоҳанд рафт тоҷикистон бо афғонистон 1зч00 километр марзи мустақим дорад ки рӯи руди омӯ мегузарад ва ба далели ралифи муракаби ҷуғрофӣ ҳифозаташ мушкил аст масъулияти ҳифозоти ин марзи тӯлониро аз соли 2015 ба ин су худи марзбонони тоҷик баруда доранд